нимаи дуюми рӯзи 24 сентябр дар идомаи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Паҳндараи деҳоти Чилдухтарон роҳи мошингарди Чилдухтарон-Ховалингро ифтитоҳ карданд. марҳабо эй роҳмарди баҳру бар, хуш омадӣ. марҳабо ای نور دیده تاج سر، خوش آمدی. ای وطن با پیشوایت زنده‌باد، با چنین بخت و بقایت زنده‌باد. چیلدختر و چیلختر، چیل گنج زر و گوهر، چیل اپا و چیل خواهر، برده پنه از لشکر، برده پنه از لشکر. ای بازی کر خدا گفتن، از خصم جدا جستن، شد زود کرامات صد شکری خدا گفتن، صد شکری خدا گفتن. پاکی و هم آزادی خواهند و هم آبادی، یک جا شده در حفظی این کشوری اولادی. پاکی و هم آزادی خواهند و هم آبادی، یک جا شده در حفظی این کشوری اولادی. چون خصم بی شد ناکام شد چند صباح شام، دشمن به قفا برگشت این ملک بیگشت آرام. پاکی و هم آزادی خواهند و هم آبادی، یک جا شده در حفظی این کشوری اولادی. این نقل روایت است یا اینکه حکایت است، یا قصه واقعی یا راه هدایت است، یا قصه واقعی یا راه هدایت است. پاکی و هم آزادی خواهند و هم آبادی، یک جا شده در حفظی این کشوری اولادی. از کوه شهری بربر تا دشت خمی ارعر، از دشت گلستان شد
роҳи мошингарди Чилдухтарон-Ховалинг аз иқдомоти шоистаи сокинони бо нангу ори ноҳияи Мӯъминобод мебошад ки дар асоси дастуру ҳидоятҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шуруъ аз моҳи октябри соли 2019 бо саҳми оилаи Амировҳо сохтумони роҳи мошингарди Чилдухтарон-Ховалинг оғоз гардида бо дарозии 12 километр ба анҷом расонида шуд. бунёди ин қитъаи роҳ орзуи деринаи бошандагони қариб 20 деҳаи ин мавзеъ аст ки баробари мавриди истифода қарор гирифтани он рафту омад тариқи ноҳияҳои Данғара, Балҷувон ва Ховалинг қариб 70 километр кӯтоҳ шуд. бунёди роҳи мошингард аз мавзеи Чилдухтарон то ноҳияи Ховалинг барои рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ ва дигар самтҳои хоҷагии халқ имкониятҳои фарроғ фароҳам оварда сайёҳони дохиливу хориҷӣ дар баробари тамошои манзараҳои нотакрору дилфиреби Сарихосор, Балҷувон, Кангурт, Хуррамшаҳр, Ҳулбук, мақбараи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҳамчунин бо урфу одат, суннату оинҳои мардумӣ ва таъриху фарҳанги пурғановати мардуми тоҷик шинос хоҳанд шуд. роҳи автомобилгард бо дар назардошти мавқеи ҷойгиршавии ҷуғрофияш оянда дар бунёди инфрасохтори зарурии сайёҳӣ ва муаррифии шоистаи имкониятҳои мавҷудаи туристӣ нақши муассир гузошта барои садҳо сокинони кӯҳистон ҷойи нави корӣ муҳайё месозад. бунёд гардидани роҳи автомобилгарди Чилдухтарон-Ховалинг имкон фароҳам овард ки масофаи роҳ то ин мавзеъ 70 километр кӯтоҳ гардида рафту омади сокинону меҳмонон дар тамоми фаслҳои сол имконпазир гардад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ташаббуси оилаи Амировҳоро намунаи барҷастаи ватандӯстӣ маънӣ дод карда ба дастандаркорон арзи сипос намуданд. сокинон бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолӣ ва ғамхориву таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат дар самти ободу зебо намудани шаҳру ноҳияҳо ва дурдастарин деҳоти мамлакат изҳори сипосу миннатдорӣ карда тадбирҳои муҳими ободониро василаи беҳтар шудани шароити зиндагии мардум маънӣ дод намуданд. марбут ба ободониву созандагиҳо гуфтаниҳо зиёд аст. ба мардуми шарафманди Мӯъминобод бахшида ба таҷлили ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ як қатор корҳои назаррасеро анҷом доданд ва дар ҳоли анҷом айни ҳол қарор доранд. исботи ин гуфтаҳо шуда метавонад дар бунёди боғи фарҳангию фароғатӣ дар майдони 6 гектар дар маркази ноҳияи Мӯъминобод, роҳи 42 километраи Мӯъминободу Кулоб ки Мӯъминободу Кулобро бо ҳам мепайвандад ва айни ҳол ки мо дар мавзеи Чилдухтарони ҷамъияти деҳоти Чилдухтарони ноҳияи Мӯъминобод қарор дорем. меҳмонхонаи барҳавои 50 шонадор мавриди истифода қарор гирифт ва маврид ба зикр аст ки роҳи 12 километраи ноҳияи Мӯъминобод ки ноҳияи Ховалингро ба ҳам мепайвандад ба истифодабарӣ дода шуд. албатта ноҳияи Мӯъминободро ба мавзеи Чилдухтарон мешиносанд ва аз оғоз то ин ҷониб сайёҳони зиёде ба ноҳияи Мӯъминобод алахусус ба мавзеи Чилдухтарон баҳри тамошову сайёҳат меомаданд. валангор будани роҳи мавзеи Чилдухтарон буд ки як қатор монеа эҷод мекард баҳри фароғат ва сайёҳати меҳмонони дохилу хориҷ ва айни ҳол ин мушкилиҳо бартараф шуд ва роҳи 12 километраи Ховалингу Мӯъминобод ба ҳам пайваст ки ин имконияти фарохе фароҳам овард. сайёҳоне ки ба ноҳияи Мӯъминобод барои тамошои мавзеи Чилдухтарон ворид мешаванд метавонанд мустақим ба ин самт ба ин роҳ ба ноҳияи Ховалинг ворид шуда ҳамчунин аз мавзеи тамошобоби Султон Ҳувайси Қаранӣ дидан намоянд. мавзеи Чилдухтарон ки бо гиёҳҳои шифобахшаш дар як муддати кӯтоҳ албатта ки шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кард метавонад ки дар ҳама ҳолат сайёҳони дохилу хориҷиро қабул намоянд. арзу сипосу миннатдорӣ баён мекунем ба он нафароне ки дар ин ободониву бунёдкорӣ саҳми арзандаи хешро гузошта истодаанд.